салом алейкум. Ва алейкум салом. шумо ҳусейн чилаев? бале, рассом аниматор, созандаи филмхои тасвирӣ. ҳусейн савол ин ки як мултфилм чӣ қадар вақта тайёр мешавад? дусер рӯз сценария менависам, як рӯз аз ӯ чиқар мекунам, салом ҷураҷони азизу меҳрабони ман. ана баъд расмкашида сар мекунам. шав расм мекашам, рӯз расм мекашам, хомда расм мекашам, хонада расм мекашам, кӯчада расм мекашам. як-ду рӯзи дига монтаж тамом. яъне 3 ҳафта. ну 3 ё 4 ҳафта. бачи ба дер мебироянд. охе ман спонсор надорам ки дастгирӣ мекунам. агар дастгирӣ кунанд чӣ? ну тогда мультфилмон скорости свет қад мебироянд. агар филмҳои тасвирии мо ба шумо писанд боша, шумо метавонед бо қадри имкон моро дастгирӣ намоед. ҳатто як сомони шумо метавонад сафи чунин филмҳои тасвириро зиёд кунад. акнун аз ҳама ҷолибаш, номи ҳамаи онҳое ки дар сохтани филмҳои тасвирӣ кӯмак мекунанд дар видеоҳо навишта мешаванд. оли мо бисёр филмҳои тасвириро насохтаем. масалан чилика дангалбозӣ, ланкабозӣ, биҷилбозӣ, самакатбозӣ, сиркинакон, тахтахакон, сартарушон, тобистон 3, ошиқи якрӯза 2 сигарет. авача чико кадӣ? умрум рафтесам ва бояд ҳамаеро успед кунам. агар канали ман дастгирӣ кунен, ҳама ин филмҳои тасвириро мебинен. ташаккур ба ҳаматон.